салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем, ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранада ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бори дига хоҳиш мекунем, ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F Astra бародаро, дар кузови хечибек, солиш 97, созишвориш газ бензин, кузов хечибек, объеми 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин бародаро састанаш бениҳоят хубай, мотор коробка ходовӣ 100%, задаги пистаги надора, балонашам ҳолати хуб даст, салонаш тоза, утилизация дора, ҳуҷҷатош то моҳи майи 2025 муҳлат дора. мошин бародаро адресош соҳибаш ростӣ роӣ кардаги нестай, наша 35 мега. касоне ки харидор боше, метавонед ки рақамҳои рӯи экранада занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошини дастрас кунед. рақамҳои Россия бародаро, метавонед ки промои занг занед, ки ватсапам дора, тариқи ватсап муроҷиат кунед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. трактор Т28 ҳастай. состояние трактор хубе бародаро, на ходу, ҳолати кори дорад, ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир бародаро, деҳаи 1600 наша 23000 сомон гуфта истодай, бо муомила дорад. касоне ки харидори аниқ бошад, мега биё пешбина ҳайкина махур шуда савдо мешавад назди тракторда. бародароне ки харидор ҳастем, метавонед ки рақамҳои рӯи экранада занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби трактор дастрас кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. бародари азиз, якта бушкаи фурӯшӣ ҳастай. бушка 17 тонна ҳастай. ҳолаташ хубай бародаро, мақсад ки писидаги неастай, ҳамаш 100%. ягон ҷош мақсад ки вайрон нестай, барои об гирифтан, мақсад ки ҳорубора истифода бурдан беҳад хубай. 17 тонн бушка бениҳоят бародаро калоне, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. наша бародаро 28000 сомон мега, қатъи доставкаш, яъне ки 28000 сомон метавонад ки ҷое ки боша онҷа роиш мекунад. касоне ки харидор боше, марҳамат, рақамҳои рӯи экранада муроҷиат кунед. бародаро, сорашонам мусои фурӯшӣ ҳастай. мусо 3 солиш 2001 сол, сӯзишвориши дизел, кузов универсални, моторш бародаро 5-тагаи турбо, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро состоянияш хубай, мотор, коробка ходовӣ 100%, 4 баллони нав дорад. мошин бе ягон расходи камбудӣ, фақат мешини ҳайв мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Душанбе бародаро, 9 километрда. наша 65 мега, харидори аниқ боша бо савдо мешавад. касоне харидор ҳастед, марҳамат, рақамҳои рӯи экранада занг занед, маълумоти пурратара дастрас кунед ва дастгириро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. раҳмат барои дастгириятон. мошини навбатӣ бародаро, Volkswagen Golf ҳастай. солиш 90, сӯзишвориш танҳо бензин, коробкаш механик, ҳолати мошин бародаро, моторш кам дуд мекардай, дигар ягон камбудӣ надорад. ходовои 100%, 4 баллони 50% дорад. аккумулятори нави пачка дорад бародаро, нав 500 сомонда аккумулятор харидай. як ҳафта пеш, яксола ҳуҷҷат, яксола утилизация кардагиай.
мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Бухтар наша 13 мега хайдори аниқбошо бо савдо меҳа назди мошинда. касоне ки хайдор ҳастед марҳамат рақамҳои рӯякунанда метавонед ки занг занед ё ки ватсапам дорад тариқи ватсап муроҷиат кунед маълумоти паратара дастрас кунед. мошин дигар бародаро Nexia ҳастед солаш 97 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объёми 1.6 коробкаи механик ҳолатиш хубаи мошин нахадо ҳамаш кор мекунад қарор дорад дар ноҳияи Дангара наша 18 мега бо савдо мешавад. касоне хайдор бошед рақамҳои рӯякунанда занг занед. ва бародарони азиз дастгирӣ фаромӯш накунед ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нави мо бохабар шавед. бародаро 2107 пурсида буданд яъне ки ваз 2107 солаш 2004 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объёми 1.5 коробкаш механик ҳолатиш хуб мошин бародар састаниш 100%, ягон камбули надорад. бародар дастороша сум дар кор фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Дангара наша 12000 сомон мега ахирон наша будбай дигар савдо намешуда бародаро мошин нахадуай фақат мегирӣ ҳайб мекунӣ. касоне хайдор ҳастед рақамҳои рӯякунанда занг занед маълумоти паратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. бародаро як Nexia арзони дига ёфтагим. Nexia ҳолатиш хубай нархаш арзонтаре ба хотире ки бародар дастороша сум дар корай. солаш 96 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объёми 1.6 коробкаш механик ҳолатиш хуб. чӣ хеле мебинед бародар састани мошин хубай краскаи хубай навай ягон сарапи масалан ҷои безебӣ надорад. салон тоза матоъ коробка ходовӣ 100% задагӣ пӯстагӣ надорад. ҳуҷҷатҳои солонаш бучидагиай. қарор дорад дар шаҳри Бухтар наша 13500 мега бо савдо мешавад. бародароне ки хайдор ҳастед марҳамат рақамҳои рӯякунанда муроҷиат кунед. яъда бародари дига комментарияда Matiz пурсидаги буданд якта ёфтем солаш 98 сӯзишвориш бензин кузов минивен объём 1.1 коробкаш механик ҳолатиш хуб мошин бародаро ҳамаш 100%, кам расходай матоъ коробка ходовишам содай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе наша бародаро 14900 мега бо савдо мешавад. ҳуҷҷатош бучидагиа бародаро ба ҳамин сабаб бо савдош мекунад. касоне хайдор бошед рақамҳои рӯякунанда метавонед ки занг занед. бародаро трактор Юмезе пурсидаги буданд якта ёфтем солаш 90 сӯзишвориш дизел коробкаш механик ҳолатиш бародаро трактор мегӯяд нахадвай ҳолати кори даҳад. баронаш ҳолати миёнада қарор доранд. чӣ хеле ки наварда мебинед састани трактори худшам ҳолати миёнаи мақсад ки камтар расход дорад не ки ҳозирашта 100% кор мекунад нахаду. қарор дорад дар шаҳристон бародаро наша 20000 сомон мега бо савдо мешавад. чӣ хеле гуфтем трактор камтар ремонтталабай ба ҳамин сабаб бо нархи арзон фурӯхта мешавад. хайдор бошед бародаро марҳамат рақамҳои рӯякунанда муроҷиат кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихе мошин хона замин квартира чизе бораи фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед.